ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Имрӯз влоги навамонро сар мекунем ва барои шумо бисёр влоги ҷолиб омода кардам. То охира тамошо кунед. Ба ҳамаатон ташаккур барои дастгириятон, барои лайкҳоятон. Барф ҳамин хел бисёр. дӯстони азиз, меҳмонони канали мо, барои шумо боз як бори дигар канали Амира бизнесро тавсия медиҳам. Ҳаматон даромада лайк монед, обуна шавед. Дӯстони азиз, биёед якҷоя канали хоҳараки моро дастгирӣ менамоем. Силкаи каналро дар якум комментария закреплено мекунам. ба ҳамаатон сипоси бепоён барои дастгириятон. Ассалому алайкум апаву хоҳарони азиз, тамошобинони гиромӣ. Ана ин гулҳои зебо аз тарафи духтарони команда. Ина бинед, ҳазор раҳмат духтаракони командаи якҷоя ба мақсад, вместе к цели ном дорад командаи мо. Ана ин торти фасони бо лаззати торти беҳтарини ширинтарини рӯи дунё аз тарафи духтаракони команда. ҳазор раҳмат хоҳарони азиз, апаҳои меҳрубон, барои чунин табрикотатон, барои суханои хубатон. ҳазор раҳмат ба ҳамаатон. Аз якояки шумо миннатдор ҳастам. худованд илоҳим ба қуллаҳои баланди Фаберлик ҳаматона расонад. ҳазор раҳмат хоҳаракони азиз. Модарони азиз, ин раскраска боз плакат ҳам доштааст. Ина плакаташа алоҳида мегирад, ҳамин хел краска мекунад. Это получается листы отрываешь и разукрашиваешь? Вот пунктирные. По вот этим, да? Да. Поэтому они там с одной стороны. Ана михел ҳозир нишон метиҳам. Бачаҳо краска кардиан. Ана михел плакат. Беҳад удобный будаст чизе. Мисол яктаги кӯдакова метиҳем. Яктаги ана михел мекани аз ҳамин вай метӣ. Барои ҳамаш яктаги барои разукраска ҳаст. Ана михел ин барои возрасти калонтар, ана инаш бошад майдатар. Расмҳои шавқовар дорад. ана ҳамин хел духтарон. Ҷо келинаки ман самбусаи бо лаззат омода кардааст. Ина бинед, почаи мурғ катӣ. Ягон рӯз рецепташа пурра бароятон навор мекунам. Келинам ва писарам барои ман. Ана ин уходовая косметика, косметикаи корейский. Келинам мехоҳад ки ман ҳама вақт хуштомани ҷавон бошам ба фикрам. Ба хотири ҳамин тӯҳфаҳои чунин аҷоибот барои ман тӯҳфа кард. Ана ин бошад маска. Маска, набори маскаҳо барои рӯй. Барои ман ҳар рӯз истифода бурданам. Лекин ин маскаҳоро дар як ҳафта 2 маротибагӣ истифода бурдан лозим аст. Аҷоибот. Ана ин асал кати, асали медовый. С улиткой тоже есть, да? Алоэ. Ана ин алоэ кати, бодарин кати. Поставь. Ана михел тӯҳфаҳои аҷоибот барои ман харидорӣ карда. Ин бошад измельчитель, блендер измельчитель. Инаш чи соҷида? Это крем для лица. Крем барои рӯй. Крем барои рӯй. Инаш чи? Мицеллярный. Барои косметика тоза кардана. Инаш чи? Увлажнитель. Увлажнитель. Это как брызгалка, да? Да. Это брызгалка. Ана хел. Ин барои гирди чашм. Ин крем чи? Барои рӯй. Барои рӯ, а? Ин сыворотка, а? Да. Сыворотка. Инаш чи? Это тоже все зеленые. Хамашехи. Хамашехи, а? Беҳтарин. ҳазор раҳмат. Я буду вот это рассказывать. Так, вот. Что, за мной повторяешь? Это что, аниме? А
Вот есть, что-нибудь там есть. Какая? Так. Брови. Самое поднимемся. Ты вот такой будешь. Вот тебе. Вот такой. Брови будут черные, да? Я сейчас брови быстро расправлю. А у кого наш пульт? Ну через розетку выключи. Так. Выключи. Это мы расскажем. А мы только... Всем привет! Это Молодцы. я, красиво. Вот это, смотри, вот это самое главное. С холодильника сняли, что ли? Да, смотри. Это потому что было на рисунке. Мама, а можно это вот, это, на шкаф даже повесить скотч? Или сюда вот так вот. Смотрите. Всем привет! Давайте мы четвером. Давай. Хасан, давай картинку сюда. мо заказҳомона аз Faberlic гирифтем. ҳозир барои шумо абзор мекунем ва дар бораи продуксияҳо камтар маълумот медиҳам. Дар бораи новинкаҳо марҳамат то охира тамошо кунед. духтарои азиз, ҳозир дар компанияи Faberlic распродажаҳои грандиозне рафта истодааст, яъне распродажаҳои беҳад чизои арзон. ана ҳамин хел куртаҳо, скидкаҳои калонкати рафта истодааст. духтаро марҳамат номнавис шавед, харидорӣ кунед. ман якумин маротиба аз ҳамин кетчупи Faberlic харидорӣ кардам. духтаро бисёр отзывҳош наст, духтаро таъриф карданд, духтаро ки харидорӣ карданд бисёр писандашон омадагӣ. баъдан аз ана ҳамин баёр спрей Faberlic витамин, аз шампунь ман барои фарзандон, барои духтарон харидорӣ мекунам. гел для душа барои муаллимаҳову васпитателиҳо барои соли нав. хайр дар Россия соли нав бисёр қайд мекунанд ҳама каса, ҳамин одамои Россия, халқи Россия беҳад ҳамин соли нав омода карда истодаем барои хӯроки нисфирӯзӣ. ҳам нон пухта истодаем, келинам қати бачаҳон берун баромадагӣ. нонро тамошобинон настинкаи мант сохта истодааст. Настюша, привет передаш? Настя ҳамаи кора уже метавонад тамошобинон, ҳамаша ман ёд додагӣ. беҳад кадбонуи беҳтарин мешавад иншоалло. духтари беҳад боақл, пазанда, ҳамин хел дастош болаззат, уже ҳамаи чиза метавонад пухтан. қариб ки ҳамаи хӯрокҳое метавонад омода кардан. хусусан фатирои ҳамин тоҷикия хушрӯй мепазад Настя. инҷо бошад тамошобино, боз як сюрпризи дигар барои ман аз тарафи падару модарам. ана михел кофемашина. ман бисёр орзу мекардам ки кофемашина дошта бошам, лекин аз сабаби кухни майда будан харидорӣ намекардам. бояд ман инструксияша бо диққат хонам ва тарзи истифода бурданаша ҳатман барои шумо навор мекунам. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن.
ببینه یا غمی شیرین